дар маросими ифтитоҳи намоиши ҳифзи пиряхҳо умили ҳифзи баҳри арал роҳбарият ва намояндагони вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, донишкадаи давлати санъати тасвирӣ ва дизайни тоҷикистон, коллеҷи ҷумҳуриявии рассомӣ ба номи Олимов, муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ, иттифоқи рассомонии Тоҷикистон, рассомони кишварҳои Осиёи марказӣ, устодону донишҷӯёни муассисаҳои таълимии марбутаи шаҳри Душанбе иштирок намуданд. тавре дар расми ифтитоҳи чорабинӣ зикр шуд, дар намоиш наздики 100 адад асари рассомӣ ба маъраз гузошта шудааст, ки аз ҷониби мусаввирони кишварҳои Осиёи марказӣ офарида шуданд. мавзӯи асосии мусаввараҳо табиат, об, тағйирёбии иқлим ва наҷоти баҳри арал буда, дар сатҳи баланд ва жанрҳои гуногуни ҳунари рассомӣ офарида шуданд. маврид ба зикр аст, ки Тоҷикистон кишвари обӣ буда 13 000 пирях, 1300 кӯл, 947 дарё, ҳазорҳо чашма ва обҳои маъданӣ дорад. аз ҳамин лиҳоз дар асарҳои рассомони Тоҷикистон манзараҳои зебои ин диёр, аз ҷумла пирях, обанбор ва руду дарёҳо зиёд тасвир гардидаанд. асарҳои рассомони кишварҳои Қазоқистон ва Ӯзбекистон бошад, фоҷиаи баҳри аралро инъикос мекунанд, зеро яке аз фоҷиаҳои экологии Осиёи марказӣ аз байн рафтани баҳри арал мебошад. баҳри мазкур то тамоили хушкшавӣ калонтарин кӯл дар Осиёи марказӣ ва чорумин дар ҷаҳон ба ҳисоб мерафт ва аз дарёҳои Сир ва Ому об мегирад. зимнан ҷумҳурии Тоҷикистон аз кишварҳои болооби минтақа буда, зиёда аз 60% захираҳои обии Осиёи марказӣ аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон сарчашма мегирад. манбаи асосии обҳои Осиёи марказӣ пиряхҳо буда, Тоҷикистон аз ин сарват бой мебошад. масоҳати умумии пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон тақрибан 8500 километри мураббаъ буда, қариб 6% ҳудуди кишварро ташкил медиҳанд ва дар баландиҳои аз 3500 то 7495 метр ҷойгир мебошанд. ҳифзи ин пиряхҳо умили ҳифз ва наҷоти баҳри арал буда, дар асарҳои рассомони кишварҳои Осиёи марказӣ хеле хуб инъикос ёфтааст. ҳадафи асосии намоиш ҳам дар ҳамин аст: ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба мавзӯи ҳифзи пиряхҳо ва ба ин восита наҷоти баҳри арал. дар доираи намоиш ба рассомони иштирокчӣ ва нафароне, ки дар ташкил ва баргузории ин намоиш саҳми назар аст, гузоштаанд, гувоҳнома тақдим карда шуд.